ҳарчи бештар ҷалб кардани духтарон ба варзиш, тайёр кардани мутахассисон аз ҳисоби онон, фароҳам овардани шароити машқу тамрин аз масъалаҳои муҳиме буд, ки ҳанӯз 12 сол қабл сарвари давлат дар мулоқоташ бо варзишгарон, собиқадорон ва масъулини соҳа ба миён гузошта буд. Таи 12 соли охир ин масъала тадриҷан ҳалли худро ёфта, бешубҳа таваҷҷӯҳи духтарон ҳам ба навъҳои мухталифи варзиш зиёд гардид. Тенниси майдонӣ аз ҷумлаи намудҳоест, ки пайравонаш аз ҳисоби духтарон бештар аст. қаҳрамони барномаи мо Малика Раҳимова сокини шаҳри Душанбе мебошад. Номбурда дилбохтаи бозии теннис аст. аз машқу тамринҳояш низ он қадар вақти зиёд сипарӣ нашудааст, вале дар зарфи фаъолияти кӯтоҳ тавониста то ба қулаи мақсуд бирасад. аз он хушҳол аст, ки дар варзиш фаъолият менамояд, чунки бо воситаи варзиш дар қалби кӯчакаш тавонист ҳисси миллӣ, ватанхоҳию ватанпарастиро боз ҳам ҷойгузин намояд. Якум бор ман ба он ракеткаро додам, ракеткаро гирифта натавонист зада, балки гуфт барои бениҳоят барои ман душвор аст ва тӯли 6 сол мешавад, ки ман Маликаро машқ дода истодам ва ҳозир Малика яке аз бозингарони беҳтарин мебошад, яъне чемпиони республика шуд, яъне бисёри мусобиқода ҷойҳои намоёнро ишғол менамояд ва тӯли 6 чӣ ки гуфтам истодам, тӯли 6 сол мешавад, ки ӯ фақат бо ман тамрин карда истодааст ва мехоҳад, ки ба мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кунад. албатта мо шоҳиди бозиҳои шумо шудем дар ин корти теннис. бениҳоят хуб тамрин мекунед, бениҳоят хуб бозӣ карда истодаед ва мехостем бифаҳмем, ки ине ки шомили ана ҳамин корт шудед, ине ки рӯ ба ана ҳамин варзиш овардед, чӣ гуна буд? Умуман барои шумо мушкил набуд машқу тамрин кардан барои як нафаре, ки аз нозикиҳои ин намуд он қадар ошно нест? аввалин бор бале душвор буд, барое ки хурд будам, вале модарам гуфтам, ки рӯ афтода нашав, дар оянда мақоми сазоворро мегирӣ ва ман ба суханҳои модарам гӯш карда ҳар рӯз дар тӯли 7 сол бисёр машқ мекардам ва дар тӯли 2 сол худамро дарёфтам. умуман интихоби ин намуди варзиш барои шумо танҳо барои обу тоб додани бадан буд, ё ин ки барои дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ, ҳатто дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ дошта, яъне баромад кардан? дар солҳои аввал барои обу тоб додани бадан буд. Ман барои саломатии худро нигоҳ доштан ба ин намуди варзиш меомадам ва наворҳое ки дар оинаи нилгун нишон медодам маро ҳавасманд намуданд ва ман дар тӯли 3 сол машқҳоямро зиёдтар намуда барои ҷо гирифтан дар мусобиқаҳо кӯшиш мекардам. тавре маълум шуд, Малика машқу тамрини теннисро аз мураббии ҷавон Далер Қурбонов омӯхтааст. худи Далер Қурбонов устоди варзиш оид ба теннис аст. чун ба омода ва тайёр кардани теннисбозони ҳирфаӣ машғул шуд, ба муваффақияту ноил гашт ва Маликаро яке аз дастпарвари фаъолу муваффақи худ меҳисобад. чувству чолокиашро дидам, зеҳнаш тез аст. мақсад ҳамин вақте ки машқа сар кард, вақте ки аввалин медалашро гирифт ва баъд аз медал гирифтан ӯ зеҳнаш хеле тез шуда ва мусобиқаҳо ба иштирок карда ҷойҳои аввалро гирифтанро сар кард. яъне барои зеҳн тез шудан мо аввал ба ӯ хеле чизҳоро фаҳмондем, хеле нозукиҳоро фаҳмондем. яъне устод зеҳни ӯро тез кард. аввалин мусобиқаи шумо пас аз чанд моҳи машқу тамринҳо шурӯъ гардид? аввалин мусобиқаи ман пас аз 2 соли машқҳо буданд, вале ман дар он ҷо мағлуб шуда будам. пас аз он ҳам дар 1-2 мусобиқаҳо ҳам мағлуб гардидам, вале ман роҳ афтода нашудам. боз дар тӯли чандин солҳо кӯшиш намудам ва ҳоло замон дар мусобиқаҳо ҷои намоёнро ишғол мекунам. мусобиқаи аввал бенатиҷа анҷом ёфт, яъне ин танҳо барои шумо як таҷриба шуд ва аввалин мусобиқае ки шумо натиҷаи хуб нишон додед кадом сол буд ва
мақоми чандумро соҳиб гардидед? феврали 2020 буд ки дар он ҷо ман ҷои сеюмро ишғол намудам. аз ин ман хеле хурсанд шудам ва майлу рағбатам боз ҳам бисёртар шуд ва дар ҳоло замон ман боз ҳам хурсанд ҳастам ки ҷои намоёнро ишғол менамоям. ин мусобиқа дохилмактабӣ буд ки дар ин ҷо байни 10 нафар дар ин мусобиқа дар байни 10 нафар рақобат доштем ва ман ҷои сеюмро ишғол намудам. хеле хуб. вақте ки ҷои сеюмро гирифтед чӣ гуна эҳсосот шуморо фаро гирифт? ман хеле хурсанд шудам барои он ки ин якум ҷои ишғол кардаи ман буд. ман аввал ба модарам занг задам, он касро хурсанд намудам ва худам ҳам хеле шод шудам, мураббии ман ҳам хеле шод шуданд. аслан бигирем бозии теннис дар назар хеле осон менамояд, вале ин тавр набуда аз варзишгар меҳнати зиёдро тақозо медорад. аз ин ҷост ки теннис тактикаву техникаи махсусро талаб мекунад. теннис ки варзиши индивидуалӣ аст, барои тайёр ва омода кардани варзишгари лаёқатманд заҳмати беандозаро тақозо дорад. малика на танҳо дар индивидуалӣ, балки дар алоҳидаӣ ҳам хуб баромад мекунад. чӣ хеле ки медонед, ҳамин варзишгари хуб дар ҳам индивидуалӣ, ҳам дар якаи хеле нағз баромад мекунад ва ҳама бисёртар ҳамаш дар дасти худаш аст. то ҷое ки мо маълумот дорем, дар яке аз мусобиқаҳои бонуфузтарин, яъне мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ дар шаҳри хуҷанд иштирок намудед ва натиҷаи дилхоҳ ба даст овардед. мехостем атрофи ин мавзӯъ каме ҳарф мезадед. дар ин ҷо рақобат ҳам боз зиёдтар шуд, барои он ки дар байни 20 нафар рақобат дошта онҳоро шикаст дода ҷои якумро сазовор гардидам. ин дар намуди алоҳидагӣ ман якум ҷойро ишғол кардам. дар намуди ҷуфтӣ ҳам бо ёрии дугонаам Шерои Комрон мо ҳам ҷои якумро сазовор гардидем. хеле хуб. вақте ки мақоми аввалро ба даст овардед ва яъне чӣ боис гардид ки дар ин мусобиқа шумо ҷои аввалро гирифтед? шояд аз ҳамон машқу тамринҳои зиёди шумо буд, шояд аз оне буд ки таҷрибаи шумо то як андозаи хубтару беҳтар гардида буд, шояд рақибони шумо заиф буданд, сабабҳо дар чӣ буданд? ман кӯшишҳои зиёд намудам, майлу рағбатам боз ҳам зиёдтар шуд. рафиқони ман ки ман бо онҳо машқ мекардам, онҳо ҳам сахттар шуда буданд. ман бо онҳо дар машқҳо бисёртар бозӣ мекардем ва дар мусобиқа мо ҷойҳои намоёнро ишғол намудем. ҳар як варзишгар мувофиқан ҳамон меҳнату талошҳои худ аз ҷониби кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо ана ҳамон номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ мегардад ва то ҷое ки мо огаҳӣ дорем, шумо низ ба ана ҳамин шаҳодатнома мушарраф гардед. бале, дуруст аст. ин моҳи октябри соли 2021 ман бо унвони номзад ба устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба теннис сазовор гардидам. ман хеле хурсанд шудам. ба мураббиёнам ташаккур мегӯям ки маро то ин дараҷа, то ин сатҳи баланд бардоштанд. ба модарам ташаккур мегӯям ки маро ба ин намуди варзиш талқин намуданд, ҳамеша ба ман кӯмак мерасониданд. хеле хуб. вақте ки ин шаҳодатномаро соҳиб гардидед, рӯҳияи шумо, шавқу ҳаваси шумо нисбат ба ана ҳамин намуди варзиш чӣ гуна гардид? баъд аз оне ки ман ин шаҳодатномаро соҳиб гаштам, майлу рағбати ман боз ҳам зиёдтар шуд. ман дар маҷмӯаи варзишӣ вақтамро бисёртар сарф мекардам, то ки дар мусобиқаҳои берун аз ҷумҳурӣ, яъне дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намуда парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. ман боварӣ дорам ки ба ин мақсадам мерасам. чун дар аввал машқу тамринҳои теннис ба ӯ мушкилиҳои зиёдеро пеш овард, аммо ӯ ба ҳамаш тоб овард. ба ҳар як имову ишораи мураббии ҷавон бо диққат гӯш меандохт. ин буд ки дар зарфи начандон тӯлонӣ ба яке аз варзишгарони фаъол табдил ёфт. чун дар нахустин мусобиқа малика ба нокомӣ дучор омад, лек рӯҳ афтода нашуд. баръакс, ислоҳи иштибоҳро дар пайваста гузарондани машқу тамринҳо дид ва ба ин тарз аз як варзишгари камтаҷриба ба теннисбози
кордону қавӣ ирода табдил ёфт. малика то ҳол дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявии шаҳрӣ иштирок кардааст, ҷойҳои хубро нишон додааст, ҷойҳои аввалам гирифтааст, дуюмам, сеюмам. ба мусобиқаҳои дохилии мактаби ҷумҳуриявии шаҳри бо тайёрӣ дидааст, бо ба наздикӣ мусобиқаи ҷумҳуриявӣ дорем дар шаҳри Хуҷанд мешавад ва мо бо малика тайёрӣ дида истодаем ки дар ҳамин мусобиқа иштирок кунад ва ҷои аввалро ишғол намояд. ва хосте ки малика ҳозир номзади устоди варзиш мебошад, мо кӯшиш карда истодаем ки малика устоди варзиш шавад. варзишгар бояд чӣ гуна хислатҳоро дошта бошад дар вақти машқу тамрин, дар вақти дар мусобиқаҳо баромад кардан бо ҳарифон? аввал варзишгар бояд хоксор бошад, дар майдон бояд рақиби худро ҳурмат кунад ва баъд ба мақсадаш мерасад. будан лаҳзаҳое ки дар рафти мусобиқа рақиб нисбати шумо назарногирӣ мекард? солҳои аввал ки ман соли 2016 ки ман якум бор дар мусобиқаи байналмилалӣ иштирок кардам, дар он вақт ман он қадар таҷрибаи зиёд надошта будам ва рақиби ман ки аз ман бисёртар машқ карда буд, нисбати ман беҳурматӣ карда буд ва ман ғамгин нашудам, вале дар он вақт маро каме тарс фаро гирифта буд ва ман бозиро бохтам. умуман дар шаҳри Душанбе дар кадом намуди мусобиқот иштирок намудеду ва кадом зинаро соҳиб гардед? дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ иштирок намуда рақобат хело ҳам бисёр буд ва ман дар ин мусобиқа ҷои дуюмро ишғол намудам. дар намуди алоҳидагӣ ман ҷои дуюмро ишғол намудам, вале дар намуди ҷуфтӣ ман ҷои якумро сазовор гардидам. дар намуди алоҳидавӣ баромад кардан осонтар аст ё ин ки дар намуди ҷуфтӣ? барои ман ҳам дар алоҳидагӣ ва ҳам дар ҷуфтӣ бозӣ кардан осон аст, барои он ки дар намуди ҷуфтӣ рафиқи ман мо бо ӯ дар тӯли 3 сол бо ҳам машқ мекунем, якдигаримонро нағз мешиносем ва дар вақти мусобиқа, дар вақти бозиҳо мо якдигарамонро хуб мефаҳмем. бешубҳа ҷамъомади муштараки тамринҳо ба мураббӣ имкон медиҳад ки шогирдро ба дарки умқи ҷаҳони варзиш раҳнамо кунаду дар ин замина барои рафъи иштибоҳ имтиёзе ба даст орад. аслан теннис дар шаҳри Душанбе ва дар вилоятҳои Суғду Хатлон рушд кардааст ва дилбохтагону пайравони теннис аз ҳисоби духтарон дар ин минтақаҳо кам нестанд. ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки малика борҳо қувваашро дар мусобиқаҳои кушода ва ҷумҳуриявии шаҳри Хуҷанд ҳам санҷидааст. яке аз беҳтарин шогирдони ман мебошад. малика ҳозир кӯшиш карда истодааст ки аввалин дараҷа устоди варзиш шавад. баъд аз он малика мехоҳад ки бо ҳамроҳии ман ёрдам дода, яъне мураббӣ шавад мехоҳад ва ӯ мехоҳад ки ба ман ёрӣ расонад ва ман чӣ ки дидед ҳозир варзишгаро бениҳоят зиёд ҳастанд, гурӯҳҳомон ҳастанд. тӯли 2 сол аст ки ман дар мусобиқаҳо иштирок намуда соҳиби 16 медал гардидам, ки аз ин 7тааш тилло, 5тааш нуқра ва 4таи дигараш биринҷӣ мебошад. мехостем бифаҳмем ки дар оянда ҳамин намуди варзишро шумо хоҳиши идома додан доред ё ин ки роҳи илм омӯхтанро шумо бештар интихоб мекунед? ман бисёртар мехоҳам ин намуди варзишро давом диҳам. ман орзу дорам ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намуда парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. албатта ман хонишро ҳам идома медиҳам, барои он ки хондан дар ҷои аввал мебошад ва ба дигарон ҳам гуфтан мехоҳам ки хониш ки илмомӯзӣ фақат бояд дар ҷои аввал истад. ҳар як варзишгар ба худ як нафарро идеал ҳисоб мекунад ва мехоҳад мисли анамун варзишгар дар оянда ҳам парчамбардор шавад ва ҳам яке аз варзишгарони машҳур бигардад. ва мехоҳем ки бифаҳмем малика кадом варзишгарро ба худ идеал ҳисоб мекунад? ба ман бисёртар ду теннисбозони машҳур писанд аст. ин Новак Ҷокович ва Эмма Радукану мебошанд ки ман мехоҳам дар оянда ба мисли онҳо варзишгари сарбаланд ва машҳур бошам.
қаҳрамони навбатии барномамон Малика Раҳимова дар баробари муваффақ шудан дар соҳаи варзиш ҳамзамон дар донишандӯзӣ низ натиҷаи калон дорад. Аз ҷумла дар чандин озмуну олимпиадаҳо иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гардидааст. Соли ҷорӣ бошад дар озмуни шаҳрии тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм ки бори аввал баргузор гардид, мақоми сеюмро ба даст овард. мавсуф муҳассили литсеи се барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе мебошад. дар баробари машқу тамринҳо дар теннис боз ба омӯхтани забонҳои хориҷӣ низ шавқ дорад. аз ҷумла ба забони русӣ дил бастааст. ба гуфти ӯ бояд ҳар як варзишгар ба омӯхтани забонҳо таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намояд, чунки соҳибмаърифатӣ дар рушд ва такомул бахшидани фаъолияти варзишӣ низ мусоидат мекунад, чунки ба василаи забон метавон ба оламиён аз санъату маданияти халқи коҳанбунёди тоҷикон сухан гуфт. علم و معرفت هم از جهت آداب و اخلاق، از جهت بیم که میل و رغبت داشتن به سمت ورزش یکی از بهترین دختران صنف من و نه فقط صنف بلکه تمام مؤسسه به حساب می رود. ملکه جان طول 3 ساله که من با اون کس راهبری میکنم بسیار استعداد فوق العاده دارند در سمت ورزش، بخصوص ورزش تنیس و غالب چندین المپیادا و آزمون ها هم هست و باعث افتخار ما و همصنفان ملکه جان است که چنین یک دختر فعال در صنف ما تحصیل می نماید. البته ما برای این مؤسسه گذاشتم ما تست های فنی سپرده بودیم که در اینجا من بالی ماکسیمالی رو گرفته با این لیسه زیبا گذاشتم. یکم سال بود که من با آزمون های مکتبی اشتراک کردم و افسوس من جا نگرفته بودم، ولی خوانشم در سطح بلند بود. من یکی از فعالان صنفم می باشم. در صنف نهم در المپیادا اشتراک کردم ولی بال نگرفتم. در این یک سال من بسیار خواندم، بسیار کوشش کردم که در سالهای آینده جایهای نمایان را بگیرم. تو جایی که تلاش کردید ولی این تلاش ها اونقدر نتیجه ندادند، ولی در سال بعدی در تحصیل سال نوبتی یعنی باز کوشش نمودید تا جایی که ما آگاهی داریم در آزمون استیپندیای رئیس شهر، در آزمون یعنی در المپیادهای فنی یعنی تا یک اندازه نتیجه خوب رو یعنی به دست آوردید. همین طور بله. وقتی که من به صنف 10 گذاشتم ما باز هم تست بردیم که برای تحصیل رو در این لیسه ادامه دهیم. من باز هم کوشش کرده بالی ماکسیمالی رو گرفتم و تحصیلم رو دوام دادم و در آزمون استیپندی رئیس شهر امتحان داده بالی گزارش یعنی من 58 بال رو گرفتم و در همین سال هم کاری خرد علمی هم را پیشنهاد نموده اعضای وابسته اکادمی خرد علمی های جمهوری تاجیکستان گردیدم. بخواستیم در بابت همین تحصیل، در بابت اونه که شما تلاش کردید و به مقصد خود رسیدید، بخواستیم بفهمیم شاید این لحظه دیگر خوانندگان این سخنهای شما رو بشنوند و از روی همین گفته‌های شما خوانش خود رو دوام میدهند و آنها هم شاید به مقصد خود برسند. انسان باید کوشش رو سعی زیاد کند، بسیارتر کتاب‌های بدیهی خواند، خوانش رو البته نپرتاید. می‌خواهم در جامعه سهم خود را گذارم و مقام بلند را اشغال نمایم. با همسالانم می‌خواهم گویم که دانش خود را دوام داده سعی کوشش زیاد نمایند و در آینده البته به آرزوی خود میرسند. ما می‌خواستیم بفهمیم که در بیشتر از روی کدام فن در المپیادها اشتراک می‌کنید؟ بیشتر از فن زبان روسی، برای آنکه من این فن را دوست می‌دارم و زبان روسی را تا درجه عالی هم می‌دانم و من کوشش نمودم که در این آزمون اشتراک نمایم. در دور نهایی این آزمون این المپیادا من دوم جای را اشغال نمودم. آیا باوری داشتید به خود که در همین المپیادا نتیجه خوب را صاحب می‌گردید؟ شاید هدف شما جای اول رو گرفتن بود، شاید اونقدر باوری نداشتید که به این مقام سزاوار می‌گردید؟ من فکر کردم که در این المپیادا جا نمیگیرم، برای آنکه دیگر خواننده‌هایی که در این المپیادا هم اشتراک نمودند آنها هم این زبان را خوب می‌دانستند و دانش‌های آنها از دانش‌های من
каме ҳам зиёдтар буд ва ман хурсанд аз онам ки ман ҷои дуюмро ишғол намудам. Талабо хеле бисёр буданд ва дар байни онҳо ман ҷои дуюмро сазовор гардидам. Он вақте ки ҷои дуюмро гирифтед, аз гирифтани мақоми дуюм қаноатманд гаштед? бале, ман хурсанд шудам, чунки ҷои дуюм ҳам ҷои ифтихорӣ мебошад. хуб бештар барои анамин дар озмун ҷо гирифтан чӣ қадар вақти худро сарф намудед, чӣ қадар омодагӣ дидед? Кули 2 моҳ ба ин озмун тайёрӣ дидам. Албатта ҳам дар хона ва албатта дар литсей бо омӯзгори азизам Ҷурақулова Насиба Азизқуловна, омӯзгори фанни русӣ тайёрӣ дидам. Баъди дарсҳо он кас ба ман ёрӣ расонданд ки то ки сазовори ҷои намоён гардам ва дар хона ҳам ман бештар китобҳоро хонда тайёрӣ дида будам. ва ҳамзамон дар баробари ин аъзои вобастаи Академияи хурди илмҳо гаштед. Чӣ гуна ба ин шомил гардидед? Чӣ корҳоро ба анҷом расонидед ки ва шомили ана ҳамин, яъне узви ана ҳамин академия гардидед? Соли 2021 муаллими химиям Зумратов Азизбек маро ба ин озмун тайёр намуданд. Мавзӯи кори интихобкардаи ман асосан ба забони русӣ буд. Мавзӯъ дар бораи зарар ё фоидаи чипсҳо буд. Ман дар тӯли 6 моҳ бо муаллимам тайёрӣ дида ва аз талабо пурсида будам ки оё чипсҳоро истеъмол мекунанд ё не, зарар ва фоидаи онро медонанд. Ба моҳи майи соли 2021 ба литсеи президентӣ рафта ман ба озмуни ҷумҳуриявии ин озмун иштирок намуда аъзои вобастаи Академияи хурди илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон шудам. соли равон бори нахуст тибқи қарори раиси шаҳри Душанбе бо мақсади амалисозии тадбирҳо вобаста ба 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф миёни хонандагони синфҳои 9 ва 11 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии пойтахт озмуни шаҳрии тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм баргузор гардид. қаҳрамони барномаамон Малика Раҳимова дар озмуни шаҳрӣ аз рӯи номинатсияи моделсозӣ иштирок кард. озмуни мазкур ба Малика хубу хотирмон гузашт. озмуне ки ба тозагӣ аз ҷониби муҳтарам раиси шаҳри Душанбе роҳандозӣ гардид, яъне озмуни тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм фаъолона ширкат варзид ва хушбахтона дар ин озмуни сатҳи баланд сазовори ҷои сеюм гардид ва бо тӯҳфаву ифтихорномаҳо қадрдонӣ шуд. ҳамзамон дар соли таҳсили ҷорӣ Малика тавонист ки дар озмуни гирандагони стипендияи раиси шаҳри Душанбе низ ғолиб гардад ва сазовори ин номи бошараф шавад. ва дар самти варзиш аллакай муваффақиятҳои Маликаи мо аз тамоми хонандагони муассиса пеш аст, зеро ки ӯ аллакай устоди варзиш аст ва мо бо ӯ ҳамеша ифтихор дорем. Бо иқдоми раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ин озмун якум бор ташкил шуда буд ки дар ин озмун талабаҳои бо дониши фанҳои риёзӣ иштирок намуданд. Ман ҳам бетараф наистода дар ин озмун ҳам иштирок намудам. Албатта бо ёрии омӯзгорам Акбарова Ҳусунбону ман бисёр тайёрӣ хуб дидам ва сазовори ҷои намоён гардидам. хуб шумо бештар аз рӯи фанни забони русӣ дар озмунҳо иштирок мекардед ва бори аввал аз рӯи анамин фанҳои яъне алгебра, хуб риёзӣ иштирок намудед. барои шумо мушкил набуд? чун ин яке аз фанҳои бисёр мураккаб аст. барои аз худ намудани ин фан бояд таҳаммулпазирӣ ва иродаи қавию қобилияти зеҳнӣ доштан дар кор. ман ҳам донишҳои математикии хуб дорам ки дар ин озмун иштирок намудам ва дар даври шаҳри ин озмун камтар мушкил буд, вале ман ин мушкилиҳоро ҳам ба осонӣ паси сар намудам. сазовори ҷои намоён гардидам. 2 моҳ то даври ноҳиявиаш ман тайёрӣ дидам, моделямро ихтироъ намудам, презентатсияю документҳоямро ҳуҷҷатҳоямро таҳ намудам. ҳама ин дар муддати 2 моҳ дар муҳлати 2 моҳ тайёр намудам. хуб дар даври ноҳиявӣ
сазовори ҷои якум гардид. Хуб чӣ гуна буд итминон боварӣ то куҷо боварӣ доштед? тарсу ҳарос набуд ки дар ин озмун бори аввал аст иштирок кардаи судаи? бале ман каме тарсида будам ки дар ин озмун шояд ҷои намоёнро ишғол накунам. Барои он ки ман талабонро дида будам, онҳо хеле басавод буданд, вале ман худамро ба даст гирифтам ва ин тестҳоро ба хубӣ супорида будам. дар ин озмун чӣ қадар хол ба даст овардед? дар даври шаҳриш холи баллҳои максималии 100 балл буд, вале аз рӯи он ки ман якум сол иштирок намудам, балли максималии ман 47 балл буд. дониши риёзии онҳо аз ман хело бисёртар буд. Боз ҳам тарсам бисёртар шуд ки ҷои намоёнро ишғол намекунам, вале дар вақти супордани тестҳо баллҳои хуб гирифтам ва тарсам камтар шуд ва дар муаррифӣ кардани лоиҳа ман балли максималиро гирифтам ки ин боиси ҷои намоён ишғол карданро ёрӣ расонд. хуб ана ҳамин гуна озмунҳо чӣ таъсире мерасонад ба анамин нафарҳое ки майлу рағбаташон зиёд аст ба фанҳои дақиқ? ба фикри ман хонандаҳо бисёртар кӯшиш намуда дониши риёзии худро мустаҳкам мекунанд. Дар оянда барои дохил шудан онҳо зиёдтар тайёрӣ мебинанд ки ба онҳо осонтар мешавад. ба фикри ман ташкил кардани ин озмунҳо хеле хуб аст, то ин ки хонанда дониши худро дар ин озмунҳо мустаҳкам менамояд. ба ҳамсолони худ мехоҳам гӯям ки бо дониши хубу аъло бихонанд ва дар назди худ мақсад гузошта ҳатман аз рӯи мақсади худашон амал кунанд. нагуфта намонад ки ба варзишгарон барои роҳхат гирифтани бозиҳои олимпӣ дар риштаи теннис заҳмати зиёдро тақозо дошта, он ба василаи имтиёзҳои рейтингӣ муайян карда мешавад ва тадриҷан иштироки варзишгарони мо дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта вусъат меёбад. Илова бар ин, ҳамасола дар Тоҷикистон ҷиҳати сайқал ёфтани дараҷаи касбияти теннисбозон мусобиқаҳои байналмилалӣ аз қабили ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷоми Федератсияи теннис ташкилу роҳандозӣ мегардад ки ба пойтахти кишварамон варзишгарон аз давлатҳои гуногун ташриф меоранд. қаҳрамони барномаамон Малика Раҳимова то ҳол дар мусобиқаҳои бурунмарзӣ ширкат наварзидааст ва албатта мақсади ягонааш ин муаррифӣ намудани тенниси тоҷик дар сабқатҳои байналмилаливу минтақавист. чун завқи баланду иродаи қавӣ дорад, ҳатман ба мақсадаш мерасад ва масъулин ҳам ба натиҷаи назаррас ноил шудани Малика мутмаин ҳастанд.